ва паспорти гирифтагишона аллакай 5 сол шидагӣ ҳастсай бо тариқи пешниҳоди анаҳамин мешавад. Масалан моҳи апрел 27 шид, моҳи май даъват мекунанд ё не? Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. Хоб нафарҳое ки мехоҳед аз канали Юрист TJ реклама харидорӣ кунед, марамат номерои WhatsApp мебурад. Дар ҳамин номери WhatsApp танҳо метавонед барои реклама бинависонед. Чӣ рекламае ки боша бинависонед, маслиҳат мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: хориҷоне ки шаҳрвандии Русияро дарёфтанд, танҳо пас аз 5 соли иқомати доимӣ дар кишвар метавонанд барои кӯдаконашон кӯмакпулӣ гиранд. Ин қонуни нав аллакай таҳти амал қарор мегирад. ин дар қарори аз ҷониби ҳукумати Русия қабулшуда зикр шудааст. яъне як қарори наве дар Федератсияи Русия қабул шуд барои нафарҳое ки шаҳрвандии Россияро дастрас кардагӣ ҳастанд ва соҳиби фарзанд мешаванд. аз инҷа пас дар муддати 5 сол метавонанд ки баъдан анамо кӯмакпулие ки барои кӯдаки навзод дода мешид бигиранд. қоидаҳои нав аз 1 апрели соли 2027 мавриди амал қарор мегирад. мувофиқи санад, шаҳрвандон танҳо пас аз 5 соли дарёфти шиносномаи Русия ва бо шарти иқомати доимӣ дар қаламрави Русия метавонанд барои кӯдакон кӯмакпулӣ ба расмият дароранд. яъне нафарҳое ки доимӣ зиндагӣ мекунанд дар Федератсияи Русия ва паспорти гирифтагишона аллакай 5 сол шидагӣ ҳастсай, дигар аз 1 апрели соли оянда анами гуна нафарҳо метавонанд ки баъди соҳиби фарзанд шидан барои анаҳамии кӯдакшон материнский капитал бигиранд. маҳдудияти мазкур ба шаҳрвандони Русия аз рӯи таваллуд, сокинони минтақаҳои ҳамроҳшуда, иштирокчиёни барномаи кӯчонидани ҳамватанон, инчунин иштирокчии амалиёт ва аъзои оилаи онҳо дахл надорад. нафарҳое ки бо тариқи переселения рафтагианд ё ки дар амалиётҳо иштирок кардагӣ ҳастанд, ба аҳлу оилаи хонадони инҳо тааллуқ надорад. ин қарори нави Федератсияи Русия. ибоди як информатсияи нав таҳти мақсад қарори нав дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем бародарони азиз. агар ягон нафари шумода стоматологи тоҷик дар шаҳри Москва дар кор бошад, гарани нархи арзон қатъи кори шуморо метавонад ки нами бародар бунбуд кунад. марамат номерош мебурад, қатъиш дар тамос бошед. проблемаҳои дандон дошта бошед, агар муроҷиат бикунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир рафтесай ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ бале рафтесай, призофи баҳория ҳозир ба анҷом расидагӣ нестай. баҳром шоев нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон, мегуфтем ки меган ҳозир границаҳо маҳкаманд, дар ҳамин масъала гап мезадем камтар. не, границаҳо маҳкам шидагӣ нестай ва дар ин масъала ягон қарору фармонам шидагӣ нест. мардум рафта омадестиянд. саидов нависонда: зиндаву сарбаланд бошед додарам, худованд нигаҳбон бошадтон. омин. шуморам зиндаву сарбаланд бошед, худованд ҳамамона доим нигаҳбон бошад. суҳробҷон нависонда: ака ман граница карда омадам, сроки паспортам нарасид. патентспоридам Москванда, паспорти нав гирифтам. айнав граница рафтан дар кор ё ҳамон мигратсиони патентспорам мешавад? ҷавоб медодем пешакӣ раҳмат. паспорти нав гирифтагӣ бошед, агар бе анаҳамон гузаштани границара метавонед, яъне ҳамон ҳуҷҷате ки ивази паспорт, ивази шиноснома кардагиен бо тариқи пешниҳоди анаҳамин мешавад. эмомов нависонда: салом ака, мегӯянд ки одамоне ки шаҳрвандии Россия доранд бояд официально кор кунанд. агар накунанд паспортро аннулировать мекунанд. 54 сола мебошам. официально кор кардан шумо чиро дар назар доред? яъне ки шаҳрвандии Россия дошта бошед, кор накунед, агар паспорт аннулировать мешавад гуфта дар назар дошта бошед? не, хеле нест. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, ака зози хубӣ, таваллуди 1999 дар вақти призов 27 сола шида боша мебарам ба хизмат. масалан моҳи апрел 27 шид, моҳи май даъват мекунанд ё не? пешакӣ раҳмати калон. не, ҳамин моҳи апрелда ки 27 сола шидӣ, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ
озод ҳастӣ бародар. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, мегуфтем ки ҳозир дар аэропортҳо проверка ҳаст ё ин ки не. Проверка ҳастае, бале тақрибан мо 4-5 рӯз пеш дар ин масъала видео кардем ва гуфтем ки назорати рейдҳо боз ҷиддитар шудааст дар масъалае ки официални иҷоза додан боз проверка кардани телефонҳораву дигар таҷҳизотҳои техникиро. Шерханов нависондае: ассалому алайкум, ду кӯдакдор шудам дар Москва. Кӯдакҳом ҳамиҷа таваллуд шуданд. қатъи кӯдакҳом равам чӣ ҳуҷҷат кунам ки қонунан озод шавам мои хизмат? Ҳамон фарзандот яъне ки ба номи худуд бошанд ва метрискаҳошон ки ҳастанд, аллакай бо тариқи ҳамин ҳуҷҷат худуд аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Умарҷон нависондае: ассалому алайкум брат, ман 15 рӯза Москва омадам. Мигратсионка работа кардам, Сахарова рафтам. Гуфтам патенти пешинат аннулировать шудаи. Ман метавонам граница рафта гости биём. Ака як гапай бародари азиз ки вақте ту аз Россия биромадӣ, боз барои обратно даромаданат аз тақдират мебинӣ. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки худ озӣ медонӣ бисёри нафарҳоро аз Россия ки мебироянд обратно даромаданда иҷозати ворид шуданашон наметиҳанд. Мақсади гап аз рейсҳо мегардонанд, ҳамин проблемаҳо ҳастанд. А так мақсад ин чиз ки набоша, бале қонунан ту боз метавонӣ ки ба Россия бидурӣ. Як нафари дигар нависондае ки салом, симкарта сабаб шуда метавонад ки аз Россия депортатсия кунанд. Қарзш, бале қарзш сабаб шуда метавонад то ҳатто ки депортатсияи ту вақти муҳлаташ ба охир мераса, ана ҳамун муҳлаташ ба охир ки расид кушода намешавад ба хотири қарз будан. Ба ҳамин хотир ин масъалаҳо корҳои майдачӯида метавонад, лекин хуб аҳамият битенамёранд. Як нафари дигар нависондае дар масъалае ки намешавад як канали дигар дар мақсад бо забони русӣ кунен гап занед. Бародари азиз, ҳамин видеоҳое ки дар ҳамин канал партофтесем ҳамеша ба зур вақт ёфтесем мақсади гап. Иншааллоҳ ки агар ягон вақтҳои холӣ шидем ранги пештара ҳар рӯз видео партофта бутонем, баъд ягон фикрша мекунем. Як нафари дигар нависондае: салом акаи Сорбон, қатъи духтарчам Ӯзбекистон равам. Мешавад? Духтарчам 6 сола мебошад. Илтимос ҷавоб диҳед. Агар падару модар қатъи якҷоя равад, бале, лекин мисол дар ҳолате ки падар қатъи мерававу модар ҳоли намерава, мақсад дар ҳамин сафар, дар инҷа аз модарам давернес лозима, ё ки бо ҳамроҳи модар рафтанӣ бошаву падар нарава, аз падар низ давернес лозима барои убур кардани сарҳад. Зиндаву сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com